Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, 85% нафароне ки канали моро тамошо мекунанд без обуна шуда, аз шумо хоҳиш дорем ки обуна шавед дар канал, чунки мо барои шумо хонаҳои фурӯшӣ мепартоем. Будурен тамошо кунед ба ҳазур, лайк монед, унин эхтиёна дар комментария нависен дӯстон. Нашуд реклама админ дабло экран номеро мондаги, дар номеро занг мезанед, барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Раҳмати калон барои диққат. Хоб, хонаи навбатӣ, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Сино 1 қарор дорад дӯстон. Якум советский кабелни завод. Ина раҳаш, асфалт, ина хонаи фурӯшӣ. خب 2 سوتیق زمین دوستان، در خانه کانالیزاسیا هست. یک کانسانری 12 کوبا. بازی خانه را معلومات چه میتیم دوستان نگاه کنید. همین ستمویی که دیدین، همین ستمو خیلی راست محکم میشه. روز زبورش همی بردارن سوی بخواد سمین بلوقتی تا آخر شه. تا آخر نمیخواه میره و نه همی اگر رو دامو 2 سوتیقه توری میه انا میخواه محکم میشه و ایزدن یادیل نه او طرف عدیل نخی راست تکی میشه و حولی اگر رو در حسابی همی خونه فروشی پولنی زبورش همی کنن стенаша баланд симин блоқат мебардоранд метиҳанд дӯстон. 2 сотиқ замин дар хона гуфтем. на агаротш канализатсия ҳаст. хоб, подвал дорад дӯстон, обши 70 квадратай. подвалаш хати, подвалаш ҳозир медурем мебинем. хе подвали рустаки калидори ҷак. Ҷои кухни кадаги иҷара. на кондиционерро нав харидем, мечаспонанд. 12 куба гуфтем. خب می‌داریم دوستان با درون خانه راستکی یک کلیدور میشوه 420 با 2 راستکی دوستان جای کابینه دوشوی بگیم ترمیکس پرده کشیدگی کلیدور داشته абои задагӣ аз тарафи дасти ростмон як хона мешавад 5 ба 420. як телевизор аз пеши хона. полош нейлонин дарош қати даборуай дабору хайтик с тарафи даст чапам як хонаи дига 420 ба 3. нашуд чиз асбобҳои хона дӯстон ҳамаш договорноя. баъзе чизоша мегирам, баъзе чизоша мемонам. 420 ба 3.
хоб ду дар хона як калидор поёнда калидору подвал. фасад задагия беруни хонара обошон проблема нест дӯстон, обошон равонай, свет ҳаст, свет дора, канализатсия ҳам гуфтем ҳаст, документҳои хона ҳамаш 100%. як бор дига дӯстон такрор мекунем, нархи хонара гап мезанем, номерои соҳиби хонара мемонем, дар ҳамин номеро занг мезанем. хоб ноҳияи Сино 1 якум советский кабелни завод, 2 сотиқ замин, дар хона канализатсия ҳаст, кондитсионери 12 куба дора, нав. гуфтем ки забор аямуҷа хеле маҳкам меша, полни цементблок то унам кунҷа мехеза, ҳамаша дар нархи ки мо мегем ҳамин ҳарда мекунанд, метиҳам барои шумо дӯстон. нархи хона дӯстон $40,000 амрикоӣ, хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. номерои телефон 901 99 79 18. поли асфалтаи хонаи заминӣ бисёрай дӯстони барода мебелни заводам наздикай раҳда якум советский ориентир гуфтем. нашуд реклама метавонед дар ҳамин номерои админ занг занем, мо барои реклама кӯмак мерасонем. хоб ранги ҳар вақта дӯстон лайк монед, комментария нанависед, нехтуна ва эҳтиромона хоҳиш дорем ки гапҳои қабеҳ назанем дӯстон. раҳмати калон.